соҳибназарон дар тоҷикистон мегӯянд, ки қарори президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба танзими кори шабакаҳои иҷтимоӣ ҳатто дар сурати рад шуданаш аз ҷониби Конгрессу додгоҳ аллакай як иқдоми манфӣ дар амри маҳдудияти озодии баён аст ва аз он дар оянда ҳукуматҳои поймолкунандаи озодиҳои сиёсӣ сӯистифода хоҳанд кард. рӯзи 28 май президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп қарори баҳсбарангези танзимкунандаи шабакаҳои иҷтимоиро имзо кард. бар асоси ин қарор эҳтимоли тағйир ёфтани моддаи 230 қонун дар бораи ахлоқи матбуот аз соли 1998 вуҷуд дорад. ин модда шабакаҳои иҷтимоиро ҳимоят ва онҳоро дар сурати нашри маводи баҳсбарангези корбарон аз пайгарди қонунӣ озод мекунад. матбуоти амрикоӣ мегӯяд, ки дар сурати ҳукми қонун гирифтани қарори президент Трамп зарбаи асли болои Фейсбук ва Твиттер меафтад. рустам гулов як коршиноси фанновариҳои навин ва фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ дар тоҷикистон аст. ӯ мегӯяд вазъият ҳассос аст ва қарори Трамп бояд аз чандҷониб баҳогузорӣ шавад. ӯ мегӯяд аввал ин ки системаи баҳогузории твитҳо аз ҷониби худи маъмурияти Твиттер суолбарангез аст, чунки аз нуқтаи назари стандартҳои далилсанҷӣ, яъне фактчекинг, ба назари шахсии инсонҳо баҳогузорӣ кардан ғайримантиқӣ аст ва чӣ президент бошад, чӣ шаҳрванди оддӣ, ҳар кас ҳуқуқи фикри худро изҳор кардан дорад ва онро баҳогузорӣ кардан маънӣ надорад. аз нуқтаи назари дигар ба маълум аён аст, ки Дональд Трамп низ аз он қадар шахсиятҳои озодпараст нест. мутаассифона аз рӯи рафтору кирдораш нисбати расонаҳои гуногун ва журналистон хеле ба мардуми шарқ наздиктар аст, на ин ки ба мардуми ғарб. ҳарчанд инро шояд худ ӯ эътироф намекунад ва дар бораи демократию озодии сухан гап мезанад. зимнан дар ширкати Твиттер ҳам қарори Трампро дар бораи танзими шабакаҳои иҷтимоӣ сиёсатзада номиданд ва Фейсбук гуфт, ки дар сурати ҷавобгӯ шудани онҳо барои ҳар навиштаи корбарон онҳо бояд сензураро ҷорӣ кунанд, то касе наранҷад. дар ширкати азими интернетии Google ҳам қарори Трампро маҳкум карданд. аксар коршиносони ғарбӣ бовар доранд, ки додгоҳ қарори президентро бекор мекунад.